Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷи ҳама каса созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай бои нархи хонаҳо бовар ки талхаи ютуба мекафонемда барои чӣ ки гапа гуфтесам барое ки хонаҳои арзон гарени бисёрай дар ин видео бардорои азиз хонаҳои арзон ана фақат ай шаҳри Душанбе мешава хай хулоса гӯш кинед озма гап мезанам чӣ астай мошин дар ин видео нестай не ки замин астай ай шаҳри Душанбе бо нархи арзон хонаҳои заминакӣ астай ай шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон ва пеши мошин бозораш квартираи арзон астай бардорои шаҳри Душанбе 125,000 сомон ва дигар чизои арзонам бардоро роӣ кардагиянд. Видео имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунен, бо хабар мешавед аз нархи навои хонаҳои фурӯши имрӯза. Аз куҷо хона замин квартира дар Корея дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, мисол мақсад мефураш ки тезтарак фурӯшам, дар WhatsApp ма роиш кинем, барои харидоро я рекламаи созиш мекунам. Мисли ҳар вақте адона лайкира бучхен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Рафтем ака. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پیروسکی ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشوه بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بار برده میرسونه تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میرون بار ایدستان میگیرن نقش با مصلحت بردرو ای روی کیلو زویسید میکنه شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مده میفهمونه کمپانی که بختیار و بهرام با کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویق دوستان عزیز نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین انا کسی د یک رفتیم خونه‌اش بردرو قرار دارد در شهر دوشنبه ای بازار کاروان 8 کیلومتر پایین‌تر است کوچه نوبنیاد دم گفتیانشا 3 سوتیق زمین ده 3 در خانه فسان کردگی میگه که ریمون داره او سویچ هم هسته حجتش 100% آشخانه بنیا حاجتخانه داره خلاصه ایگون چی مثال کمبودی نیست ده خانه قریب خانه ده مکتب مغازین مسجد بلنیسا نزدیک بوده خلاصه جای زور ده بوده اینه که نرش بردروی عزیز 730,000 سومان نه 73,000 سومان بتنی نبگیرین 73,000 سومان نه پولی روسی قطعی 405,000 روبل میشده دوستانی عزیز 73,000 سومان ده در یگون کانال نم یوینه کی نه کانالی ما ده یافته سینشینه مرحمت کسی خریدارین زنگش بزنین бачаё ча форад ки видеои мара як моҳ ду моҳ пас тамошо накунӣ канали ма да чӣ хунам подписатсияра биҷиқ як рӯз пас видеои ма туда рафтан мегира як ягон хонаи арзон ба қаб мекунида шеринар бардорои аз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни Корвон деҳаи Навбунёд 4 мегуфтианша 4 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ ремонт дора мега овсуеч ҳаст уҷат 100% ошхона бания ҳоҷатхона дора гирди хонара як тарафаш маҳкамае қариби хонада як мошин зилай мега фақат камир мефурӯша мақсад қариби хонада як зил будай фақат камир мефурӯхтай хулоса ҷои зур да будайда зимистон да хинак намехӯрӣ нарша бардорои азиз 115,000 сомон мега арзон мешава пули урусӣ қатъи агар хато накунем 640,000 рубл мешидай харидорои аниқ занг зада маслиҳат кунен шеринариоли куҷо саросимаи нав сеюм эълон да омадем мегзарем ба эълони навбатӣ бо диққат то охири видеора гӯш кунен ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе наздикии бозори Корвон деҳаи Чоргултепа мегуфтианша 4 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ремонт дора мега овсуечам ҳаста уҷатор 100% ошхона бания ҳоҷатхона дора бассейнам дора барои купатса ҳавлиш бардоро боғ доштай ина марҳамат ина касе ки ана мева чавара дӯст медорен ин ҳавлиш боғ доштай нарша бардорои азиз нархи ҳами пешина хона 115,000 сомон мо ҳам 300-400,000аш да кор надорем фақат ҳами хонаҳои арзона ҳаракат мекунем барои шумора реклама кунам 115,000 сомон шеруи нар пули урусӣ қатъи 640,000 рубл мешидай номерои телефонаш имо WhatsApp дора занг зада маслиҳат кунед хонаи хушура бихарен ҳам бассейн дора ҳам боғ
дӯстони азиз, як дона лайки бепала ба ягон нӯли хурӯз бизанен. ҳамин видеоро дар имотон ана падили сакнен ки Япония брава. дӯстони аз хонаи десин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши заправкаи Фирӯз раи калон 150 ё 200 метр дуртар бидай наздики бозори Корвон дада хулоса 2 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ремонтдора мега ову суеташ пастаяни бидай ҳуҷҷатош 100% ҳоҷатхона доштай гирди хона маҳкам дарвозаи 3000 сомона мисол харидагӣ ана имрӯз пага мечаспонанша нарша бардури азиз 145 000 сомон аму дарвозаи 3000 сомона касе бихара падарка 145 000 сомон арзон мешава. Пули урусӣ қатъи ҳисобаш мекунем 810 000 рубл мешидай. Номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада хонаи арзона ай шаҳри Душанбе бихарен. Пеши заправкаи Фирӯзда. Маълумотш дар бар экран навистагием бо. хеле ки дар аввали видео гуфтам хонаҳои арзон фақат дар шаҳри Душанбе. Ина бардури азиз бо мегумтон ки ана ҳами видеода фақат хонаҳое ки роӣ кардаган дар шаҳри Душанбеан. Квартира ҳам ҳастай, замини арзон ҳам ҳастай оли охири видеода. дӯстони аз хонаи десин қарор дорад дар шаҳри Душанбе наздики бозори Корвон 8 километр дуртар бидай 6 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ ба ният дар Друншай хонара ба пеноблок вардоштагиан мега. пеноблок қати хонара вардоштагиан ремонт дора овсуеч ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хонара фундаментош рехтагӣ барои забор кардан. ина бардури азиз гирди хонара мақсад фундаментош рехтагӣ бидай заборша мекунӣ тамом. Нархиш 142 000 сомон мега. 142 000 сомон хонара нигаҳ ки сум мешид ҳози мехаридимаш да. пули урусӣ қати 790 000 рубл мешидай. овоз камтар гирифтеса чӣ хелай? Хаста набошен, шерои нар мегзарем ба эълони навбатӣ. И хонаи десембардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши ҳамин молбозори нав да бидай. гӯш кесена шаҳри Душанбе пеши молбозори нав ана 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ба ният дар Друншай мега хонаҳо ремонт дора овсуечам ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам дарвозаи фасон часпондагӣ ози сурати дарвозаро бинед дарвозаи хушрӯй охи ана ошхона баня ҳоҷатхона дора ҳамаи чӣ доштай нархша 130 000 сомон мега. 130 000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 720 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада хонаи арзона ай шаҳри Душанбе бихарен пеши молбозори навда. дӯстони азиз, дар видеои оянда аз ҷое ки хона мисол дар корайтона биген, ма дар видеои оянда насиб иншоалло агар арзонтар роӣ кардам ма барои шуморо реклама мекунам. Фақат дар ҳамин канал мемонам неки дар видеои оянда биген ки аз куҷо хона дар корай ё хона дар кор набоша просто бинависен ки беҳтарин видео. дӯстони аз хонаи десин қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни дарвозаи Корвон гуфтагиай 3 сотиқ заминда 2 дар хона кардагӣ ба ният дар Друншай ремонт дора мега овсуечам ҳастай ҳуҷҷатош 100%. маълумотш бардуро ҳами қай занг зада мисол маълумоти бештарша мегирен нархша 125 000 сомон мега. 125 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. 690 000 рубл мешидай. номерош имо WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. ана ки бардурои азиз мегзарем ба 8 эълони имрӯза. лайки ҳаёдат набировардӣ? ина даёдат задам, лайки ҳаёдат набировардӣ? хонаи фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе деҳаи Заркамар мегуфтиянша пеши заправкаи Ориёда бидай 6 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ ба нияш дар Друншай ремонти хона замонавӣ бадай мега. ремонти хона зур будай бардурои азиз овсует 6 ҳуҷҷатош 100% ошхона баня ҳоҷатхонарам доштай гирди хона бардурои азизам маҳкамай нархша ана 245 000 сомон мега. 245 000 сомон бовар ки 100% меарзада охи. пули урусӣ қати 1 360 000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангш бизанед.
дӯстони азиз мегзарем ба нӯҳум эълони имрӯза бо як хонаи арзони дига. ин хонаи десембардор қарор дорад дар шаҳри душанбе поёни бозори Корвон лави раҳи мошин дабидай мега. лави раҳи мошин аям мошин мефурӯй мегӯй бихапен сеткаҳои карчка пиёза 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ремонти хона замонавӣ бадай мега. ҳар як хона баня ва ҳоҷатхона доштай. нигоҳ кесем бардури азиз, ҳар як хона мега баня ҳоҷатхона дора. ов свеч пастаяни ҳаста уҷатур 100%. ошхона баня ҳоҷатхона чӣ хеле гуфтум дора. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. нархша 240,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 1,330,000 рубл мешидай. долларшам дар бар экран ависагим. касе харидори аниқ бошен зангзда қати соҳиби хона маслиҳат кинем. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. дӯстони азан ҳами хонара гап мезанем. баъд як участка ва як квартира дигар ба тамом ба фикрам ба чойхӯрӣ мерем да. ин хонаи десембардор қарор дорад дар шаҳри душанбе пеши мошинбозори душанбе дабидай. ина дӯстони азиз, ҳами хона дар шаҳри душанбе пеши мошинбозорш дабидай. деҳаи Алабайтал 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ремонташ тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ мега. ов свеч ҳастай уҷатош 100%. гирди хона маҳкам бидай бардури азизам. нархша 140,000 сомон мега. 140,000 сомон. проекти хона гарини маъқулум шинеки. пули урусӣ қати 770,000 рубл мешидай. сомони қати 140,000 сомон. харидори аниқ зангзда хонаи арзона бихарен. пеши мошинбозори душанбе дабидай. дӯстони аз хеле ки гуфтум хонара гап мезанем, участкаи арзон да мегзарем. ина бардури азиз, участкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе пеши мошинбозор дабидай деҳаи Алабайтал. участкаи фурӯши бардури азиз 3 сотиқ заминай ана 5 дар хонара фундамент рехтагӣ як подвали дига ам дора. мисол барои ягон чӣ мондан қим шебен ана смен блок ҳастай бо 30 қопча сменти 500 дига ам овардагӣ. мисол барои ягон хона кардан ягон чӣ кардан ов свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷатош 100%. нарша бардури азизам 95,000 сомон мега. 95,000 сомон. ана касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 520,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст. зангзда участкаи арзона ай шаҳри душанбе бихарен. пеши мошинбозор дай бардури азиз. бо як бор дига деҳотон биёрам. зангш бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба 12 эълони имрӯза. чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтум як квартира 325,000 сомона. бардури азиз на вақти соати минут шумо дозиямора гап мезанам. бо диққат гӯш кинен. квартира дар шаҳри душанбе. бардури азиз як хонага дар 7 этаж қарор дорад. 32 квадратный метр. район фирдавсӣ дом новостройкаи хона ремонт кардагие мега. соҳиби квартира маълумот додагие ки хонаи тайёраи поёни Корвон, кӯчаи Гранзавод, канализатсияи шаҳрӣ дора. лави раҳи калон дай мега, наздики бозорча, наздики поликлиника. ҳуҷатош тайёрай фақат ба номи харидор мекунанд тамом. нарша бардури азизам 125,000 сомон мега. арзон мешава. пули урусӣ қати 690,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст. конкретни харидоро аввал маслиҳат кинен, ба зангш бизанен. дӯстони азизе, хай бад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки хона рӯй кардан, аз куҷое ки мисол замин рӯй кардан, ана участка рӯй кардан, аз куҷое ки квартира рӯй кардан, ҳаракат кардам нархошона якта ба якта барои шуморо гуфтам. бардуре ки ай шаҳри душанбе ана участка хар бидан ё квартира хар бидан ё ана хонаи замини хар чӣ хеле хонаи замини хар бидан, ба фикрам ки ягон хона уже маҳқулшон шида, ба фикрам скриншот кардана пага мераванд, аки хонара мебинанд, ана чена чоқ мекунанд, пула метан, медроянд, зиндагӣ мекунанд. худованд ҳамаи орзуотонда бирасем бардури азизам. мисол чӣ орзуе дорен, хона харен, мисол чӣ орзуе неке дорен, ба орзуотон бирасем бардури азиз. касе соҳиби мисол хона надора, худованд соҳиби хонааш кунави ба ҳамаи орзуош бирасада. хулосаи гап. ва дӯстони азиз, ана хай то охири видеоро агар тамошо карда бошен, дар комментария рақами 5 бинависен. 5 звезда неки. дар комментария рақами 5 звездаро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва ҳамуя дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо боҷиқен, меҳнатҳои моро қадр кунен. ва касе дар канали мо меҳмонен,
форатон ки ҳамин видеои мара мисол ҳар рӯз ё як рӯз пас тамошо кунен, канали мада подписатсия кунен. ба як хелет подписатсия намекунен бардури азиз, видеои мара ана 2-3 моҳ пас тамошо мекунен, ба ӯ хонаҳода занг мезанен ки уже ӯ хонаҳора фурӯхтагия ё номерош киштагия. ана хеле яка. барои ҳамун ана подписатсия кунен, ана надесен чӣ мега? Не гуфтесия ки дар комментария рақами 5 звездара бинависен, тамом. дӯстони азиз гапаи сӯси зиёд намекунем, мегави мара бугӯи тамошавӣ надора. То видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва як камтар видеои бародара мемонам. ин бародар дар шаҳри Бохтар бо хариду фурӯши телефонҳои мобилӣ машғул будай. ана телефонҳои оригинал дора, телефонҳои дубликат дора, телефонҳои айфон дора, нахе самсунгҳои моделҳои нав дора, любой модела дора да короче. ман акн телефон да уқа мисол чени бародар намефаҳмам, бо худаш ина гап мезанад, чихеле нестай. ана дар YouTube телефон тиҷи бизанен, дар ҳамин поиски YouTube телефон тиҷи бизанен, ҳамин бародар меброя, худаш гап мезана, мефаҳмонад телефонҳо чихеле нестай. дар поиски YouTube телефон тиҷи бизанен бардури азизам. дар паноҳи худо бошен. Салом алейкум бародар, апал Фарӯз дар шаҳри Бухтар мебошем, дар телефон музур. Низ камакак телефони модели навай, каме амекнем. Ама я дуна лайк тушма бичкем бачак, дар панои худо бошем. Озну дар телефон музури шаҳри Бухтар мебинам. Телефон музури кучаи Бавур мегам. Ина тамошо кунед. Салом алейкум бародаро, апал Фарӯз дар шаҳри Бухтар мебошем, дар телефон музури кучаи Бавур кадом намедонам. Инҷа биёд телефон берем болуштумтин. Не 10-15 модели нав таим дабра шунга мезанам, ама я дуна лайк бепула бичкем бачако. модели нав ай кадом телефона дора, телефонро биёрен, болоштум та алиш мекунем, телефони беуш надора, нав метем шуна. Агар беу дошта бошам, алиша мекунем телефони любой модели нав ай 2021 насиби боша 2022 модели нав меяд, дабра шунга мезанам.